амрико дар рушди технология то рафт пешсафӣ мекунад. Дар соли 2025 иёлоти муттаҳидаи амрико маркази рушди технологияҳои нав ва пешрафта боқӣ мемонад. онҳо зеҳни сунъӣ ва моделҳои бузург ба монанди ChatGPT ва моделҳои монанд дар соҳаи таҳсил, тиб, молия, ҳуқуқ ва муҳандисиро ихтироъ карданд. ширкатҳои ба монанди Neuralink, ки муталлиқ ба Илон Маск аст, чипҳои мағзиро таҳия мекунанд, ки ба одамон дар барқарорсозии қобилияти ҳаракат, биниш ва гӯш кардан кӯмак мерасонад. ҳамчунин Waymo, Tesla ва дигар ширкатҳо мошинҳои бидуни ронандаро дар роҳҳо озмоиш мекунанд. ин технология метавонад ояндаи нақлиётро тағйир диҳад. амрикоиҳо коркард ва истифодаи батареяҳои нави графенӣ ва ионлитии такмилёфта барои мошинҳои барқӣ ва дастгоҳҳои электрониро ба роҳ мондаанд. мутахассисони амрикоӣ панелҳои офтобии баландсамара, батареяҳои захиракунандаи энергия ва системаи шамолбарорӣ барои мубориза ба тағйирёбии иқлимро сохта истоданд. ширкатҳои SpaceX, Blue Origin ва NASA дар соҳаи гардишгардонии кайҳон, истгоҳҳои кайҳонӣ ва ҳатто сафар ба моҳу Марс фаъолият доранд, ки метавон дар солҳои оянда ба моҳу Марс бехатар ва бо имкониятҳои хуби фоидаовар сафар кард.